салом мухлисони ҳамешагии канали Барса ТG. Бо тозатарин хабарҳои дастаи дӯстдоштаамон навори имрӯзаро манзури шумо мегардонем, вале пеш аз он хоҳиши ҳамешагӣ ки обуна шуда лайкзери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. Мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона албатта ки барои тақвияти ҳайати худ дар равзанаи трансферии тобистона талош хоҳад кард, аммо чанде пеш медонед чӣ хабаре баромад. Дастаи Каталония аз шортлисти харидҳои эҳтимолиаш нимҳимоятгари дурахшони Бавария Йозуа Кимихро хат задааст. дар ин бора Мундо Депортива хабар медиҳад. гуфта мешавад ки нилёриҳо акнун ба ҷавононе таваҷҷӯҳ хоҳанд кард ки хунашон дар ҷӯш буда ташнаи қаҳрамониҳо ҳастанд. Ана Кимих дар навбати худ моҳи феврал 29 сола мешавад ва шартномаи феълияш бо Бавария то мавсими 2024-2025 муҳлат дорад. қаблан оиди бозам тамдид кардани ҳамкорӣ байни бозингар ва дастаи Мюнхени хабарҳо низ баромада буданд. агар ба натиҷаҳои имсолаи Кимих нигарем, ӯ 20 бозӣ дар ҳайати Бавария гузаронида 1 гол ва 6 партофти головар низ ба қайд гирифтааст. ба назари шумо ин қарори Барса дуруст аст ё ин ки не? Кимихро намехарем, вале ба ҷои ӯ нимҳимоятгари ҷавон пайдо шудааст. Барселона ба таланти 17-солаи Ривер Плейт чашман духтааст, ки розӣ аст 20 миллион евро барояш сарф кунад. гуфти гапҳо дар Аргентина боз Мессии ҷадид пайдо шудааст. Барса барои амалисозии ин трансфер корҳоро шурӯъ кардааст. хатти нимҳимояи даста ба ҷуз Гавии ҷароҳатбардошта ва Педрии форма гум карда дигар бозингари ҷавон надорад. акнун диққат ба нимҳимоятгари ҷавони Ривер Плейт Клаудио Эчевери равон шудааст, ки ҳоло наврас аст. Клаудиои 17 сола ба бисёре аз дастаҳои аврупоӣ писанд омадааст, вале тибқи хабарҳо Барселона омода аст ки барои харидорӣ кардани ӯ ҳудуди 25 миллион евро маблағ пардохт кунад. Эчевери дар мавсими ҷорӣ ҳамагӣ 5 бозӣ гузаронидааст ва ин ҷо аҳсан ба скаутони Барса мегӯем ки талантҳои ҷавонро саривақт ва босифат дарёфт мекунанд. корномаи Гринвуди бечора баъди тӯҳматҳои болояш шуда як ғуруби нофораме анҷом дод. ӯ тобистон аз Юнайтед ба Хетафе гузариш карда буд ва ҳоло имкон дорад то ба дастаи гранди испанӣ пайвандад. тибқи хабарҳои охир футболбози Хетафе ки иҷора аз Манчестер гирифта шудааст, яку якбора ду топ дастаи испаниро ба худ ҷалб намудааст: Барселона ва Атлетико Мадрид. Атлетико мехост дар анҷоми мавсим Гринвудро харидорӣ кунад, вале акнун барояш бояд бо Барселона рақобат кунад. Хетафе дар навбати худ аз фурӯши Гринвуд 20% фоида ба даст меорад. Мейсон дар мавсими ҷорӣ 12 бозӣ анҷом додааст ки 2 гол ва 3 ассист ҳам ба номаш муҳр задааст. аслан Барса ба футболбозони чашмнурас шонси дубора доданро дӯст медорад. ба фикри шумо Гринвуд агар харидорӣ шавад, ҳикояи зебои Суаресро такрор карда метавонад? оиди хариди футболбозон ҳарф задем, вале бояд ин навор ҳатман оиди хави ам шавад. шикасти аламовар аз дастаи Жирона ва болои сухта намакоб дар Лигаи Чемпионҳо ҳам ба ноунеймҳо мағлуб шуданд. ин ҳама сабаб шуд ки оиди ояндаи хави дар Барселона шубҳаҳо пайдо шаванд. Барса медонед бо агенти кадом мураббӣ вохӯрдааст? бо агенти Мичел, сармураббии дастаи Жирона. маҳз ӯро расонаҳо ҷойгузини асосии хави гуфта истодаанд. тибқи иттилои манбаъҳои боэътимоди испанӣ, нилёриҳо аллакай 3 бор сар аз моҳи октябр бо агенти Мичел вохӯрӣ анҷом додаанд. ӯ метавонад аз оғози мавсими 2024-2025 вазифаи серфишори сармураббигиро дар Барселона ба дӯш гирад. ба ҳунару малакаи хави баъди натиҷаҳои бадаш шубҳаҳо пайдо шуданд. масалан, баъди 16 тури сипаришуда Барселона дар Ла Лига бо 34 хол аз садрнишини ҷадвал дастаи Жирона 7 хол камтар касб кардааст. маҳз дастаи Мичел буд ки Барсаро бо ҳисоби 4-2 шикаст дода буд. ин мутахассиси 48-солаи испанӣ соли 2021 ба Жирона даъват шуда буд ки қаблан таҷрибаи кор бо дастаи Райо Валлеканаро дар Испания дошт. шумо ҳам дигар ба хави боварӣ надоред? оё ивази сармураббӣ кардан ба натиҷаи дилхоҳ ба даст овардани Барса сабаб мешавад? ҳатман фикри худро дар комментария қайд намуда навори ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.